салом дӯстон, билохир ҳамаи гапу садоҳо ба анҷом расиданд. Ман дар бораи туби тилло ҳарф зада истодам. Дар ниҳояти кор мо ба он рӯзе расидем ки туб соҳибашро пайдо карду дигар ҳама аз паси корашон мешаванд. Шумо лаке хабар доред ки ҷоизаро ин навбатан Месси гирифт. Барои футболбози Аргентина ин туби ҳафтум мебошад. Дар сомонаҳои иҷтимоӣ ин чиз сару садоҳоро хеле зиёд ба миён овард. Имрӯз мо андешаи шахсии худро дар ин мавзӯъ ба шумо баён медорем ва хабарҳои дигар ҳам дорем. Қаблан ҳамон чизеро ки ҳамеша аз шумо хоҳиш мекардам бори дигар такрор хоҳам кард. Ба канал подписатсия карда ин видеоро барои паҳн шуда ба дигарон лайк монед. Барои пешравии кор ва баланд шудани сифати ҳар як видео ин амали шумо кӯмак хоҳад кард. Акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва дар мобайни ин ҳафта моро тоб рақобатҳо интизоранд. Дар Англия бозӣ байни дастаҳои Ҷерард ва Гвардиола ки Астон Вилла Манчестер Ситиро пешвоз мегирад ва ҳамчунин дерби мерсайдӣ байни Эвертон ва Ливерпул. Дар Испания Реал бо Атлетик Билбао рақобат мекунад. Ана дар Италия бошад Андре Шевченко ҳамчун сармураббии Ҷенуа аввалин маротиба зидди собиқ дастаи худ Милан рақобат хоҳад кард. Оё Ҷенуа метавонад бозии арзанда нишон диҳад? Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. Ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Билохир Манчестер Юнайтед сармураббии навро интихоб кард. Ҳамагон Эрик Тен Хаг ё Зейниддин Зидан бар ин мураббиёнро интизор буданд, аммо ба шаҳри Манчестер куллан нафари дигар омад. Ин мутахассиси олмонӣ Ралф Рангнинг мебошад. Агар шумо насли нави футболдӯстдорон бошед, дақиқан бо ин мураббӣ шинос нестед. Ӯ бори охир кори пурра мураббигиро 10 сол пеш аз ин карда буд. Ҷои кори ӯ дастаи Шалке буд. Агар дар Тоҷикистон мешуд, ин мутахассисе ки сину солаш аз 60 боло рафтааст, ба асо дар дасту риши сафеди дарозу шина мегашт. Рангнингро отай гегенпрессинг ё контрпрессинг меноманд. Ин навъи фишорест ки тақрибан ҳамаи дастаҳои топ бо дар назардошти тактикаи худ онро мавриди истифода қарор медиҳанд. Агар ба карьераи Ралф Рангнинг таваҷҷӯҳ кунем, он ҷо қуллаҳои баланди дастовардояш дида мешавад. Ӯ дар Германия ду даста Лейпциг ва Хофенхаймро ба по хезонд. Ин дастаҳоро фарзандони Рангнинг метавон ном бурд. То Манчестер Юнайтед омадан, Рангнинг чанд моҳ дар дастаи Локомотиви шаҳри Москва кору фаъолият мекард. Ӯ сардори шуъбаи пешрафти футбол дар ин дастаи номдори кишвари Русия буд. Манчестер Юнайтед дар сомонаи расмияш ба дастаи Локомотив изҳори миннатдорӣ баён кард. Мутахассиси олмонӣ ба муддати тӯлонӣ дар МЮ ба ҳайси сармураббӣ кор нахоҳад кард. Ӯ то охири мавсим дар маснади сармураббигии дастаи шаҳри Манчестер хоҳад буд. Гуфта мешавад ки баъд аз анҷоми мавсими ҷорӣ Рангнинг боз 2 соли дигар дар сафи манчестериҳо боқӣ мемонад. Дар ин фурсату фосила ӯ ба ҳайси мушовири даста кор хоҳад кард. Яъне то анҷоми мавсими ҷорӣ Рангнинг сармураббии муваққатии Манчестер Юнайтед хоҳад буд. Пас он бошад 2 соли дигар дар системаи клуб кору фаъолият мебарад. Роҳбарияти Манчестер Юнайтед як мураббии вақтинаро ба мутахассиси дигари муваққатӣ иваз карданд. Баъзеҳо баронанд ки глезерҳо метавонистанд то анҷоми мавсим бо Майкл Керрик кору фаъолият бурда, пас он ба даста сармураббиеро даъват мекарданд ки омодаи кор ба муддати тӯлонӣ дар Манчестер Юнайтед мебошад. Айни ҳол аз ҳама бештар номи Эрик Тен Хаг ба забон оварда мешавад, аммо кори шудагӣ шуд. То охири мавсими ҷорӣ Рангнинг кӯшиш мекунад то МЮ-ро ба по хезонад. Федерико Кьеза пас аз гузаришаш ба дастаи Ювентус дар дили мухлисон мақоми хосашро пайдо карда тавонист. Футболбози итолиёвӣ дар чемпионати Аврупо бо нишон додани бозии диданӣ дили чандин мухлисро ба тарафи худ кашид. Ӯ яке аз номзадони гирифтани ҷоизаи беҳтарин бозингар буд, аммо дар ниҳояти кор ҳамдастааш Донарума беҳтарин футболбози мусобиқа эътироф гардид. Аз ин Кьеза хавотир нашуд. Аз оғози мавсими ҷорӣ Федерико Кьеза дар сафи Туриньо яке аз беҳтаринҳост. Ӯ дар ҳамаи бозиҳо аз аввал то охир мубориза мебарад. Дастаҳои дигар бозиҳои ҷолиби дидании футболбози ҷавонро дида барои ҷалб карданаш ба сафи худ андешаҳо доранд. Айни ҳол исми ду даста гуфта мешавад, яки Бавария ва дигаре Челси. Шартномаи кунунии Кьеза бо Ювентус то тобистони соли 2022 амал мекунад. Гуфта мешавад ки агар туриниҳо рохати Лигаи Чемпионҳоро ба даст наоранд, ба тарафи худ кашидани Кьеза боз осонтар мешавад. Бо дар назардошти маҳорати олӣ ва сину соли ҷавонӣ Кьеза мехоҳад пайваста дар Лигаи Чемпионҳо иштирок ва бозӣ кунад. Ювентус айни ҳол дар зинаҳои миёнаи ҷадвали мусобиқа қарор дорад. Агар туриниҳо бозиашонро ба тартиб даронанд ва рохати Лигаи Чемпионҳоро ба даст оранд, имзои шартномаи нав бо Федерико осонтар мешавад. Худи Кьеза ҳам чандин борҳо ба дастаи шаҳри Турин изҳори
муҳаббат ва садоқат кардааст ва мо қабл аз ин чунин қасамҳо дар Фиорентина ҳам буданд. Агар имконияти рафтан ба чемпионатҳо ва дастаҳои қавитар пайдо шавад, Кеза хеле зуд метавонад бору чораашро аз Турин ҷамъ кунад. Стивен Джерард пас аз омаданаш ба дастаи Астон Вилла якбора ду ғалабаро ба даст овард. Астон Вилла ӯ Норвич ва Брайтонро мағлуб кард. Ин дастаҳои нисбатан заифтари мусобиқан аз пеш Джерардро имтиҳоноти ҷиддӣ интизоранд, аммо гап сари кори Джерард дар Астон Вилла намеравад. Ба ҳар ҳол дар ин бора агар пас аз чанд муддати кории Стиви Ҷи суҳбат шавад, бар муроди кор хоҳад буд. Танҳо вақт нишон хоҳад буд ки Джерард дар Англия сухани худро ҳамчун мураббӣ гуфта метавонад ё ин ки не. Бораи ӯ бозингари нав лозиманд. Джерард аз роҳбарияти дастаи шаҳри Бермингем хоҳиш кардааст ки дар авзанаи зимистона ҳатман як дифоъгар ба даста ҷалб шавад. худи Джерард ният кардааст ки ҳимоятгари Ливерпул Ҷозеф Гомесро ба сафи Бермингемҳо биёрад. Ин дифоъгар вақти зиёди бозиро дар дастаи клуб надорад. Чоргунаи хати дифои Ливерпул маълум аст, агар Робертсон, Арнолд, Ван Дейк ва Матип соқу саломат бошанд, барои Ҷо Гомес мавқеи нисбатан тангу торик аст. Джерард бо мушоҳидаи ин ҳолат мехоҳад ҳарду ҷонибро қаноатманд гардонад, ҳам хати дифои Астон Вилларо қавӣ кунад ва ҳам барои бозингар вақти бештари бозӣ бидиҳад. Агар ҷоизаи туби тиллоиро ғайр аз Месси ба ягон шахси дигар медоданд, нафарони алоҳидаи малол мешуданд, аммо додани ҷоиза ба Месси ҳамаро нигарон кард. Қаблан гуфта мешуд ки дар маросими ҷоизаспорӣ ду туб, яке барои соли гузашта ва дигаре барои соли ҷорӣ спурда мешавад. Ва аммо қабл аз маросим маълум гардид ки танҳо як ҷоиза ваҳонам бошад, барои соли 2021 дода мешавад. Бо Месси барои туби тилло ҳамлагари Бавария ва нимҳиматгари Челси Жоржино мубориза мебурданд. Месси ва Левандовскиро 33 хол ҷудо кард. Дар маҷмӯъ футболбози аргентинӣ 613 хол гирифта, Лева соҳиби 580 овоз шуд. Жоржино бошад танҳо 480 овозро гирифт. Дар сомонаҳои гуногуни интернетӣ аксарият аз ноадолатона сурат гирифтани ҷоизаспорӣ ҳарф мезананд. Баъзеҳо тамасхур карда мегӯянд ки маросими имсола дар сатҳи олӣ гузашт, вале ду камбудӣ дошт. Якумаш номи ғолиб иштибоҳ дошт ва дуюм соли доиршавии маросим хато буд. Суоле ба миён меояд ки Левандовски ҳамчун ҳамлагар бояд чӣ кор кунад ки туби тилло бо ӯ дода шавад. Магар таи ҳамин 2 сол аз ӯ ҳамлагари беҳтарро мебинед? Сабаби асосии додани ҷоиза ба Месси ғалабаи ӯ бо мунтахаби Аргентина дар Копа Америка мебошад. Бисёриҳо менависанд ки туби тиллои имсола як шармандагист. Арзиши он хеле паст шудааст. Нисбати шаффофияти ҷоиза гумонҳо бештар мешаванд. Дар баробари споридани туби тилло боз як ҷоизаи дигар ҳам дода шуд. Гап сари беҳтарин ҳамлагари сол меравад. Қаблан чунин номинатсия набуд. Чунон ба назар мерасад ки дастандаркорон танҳо ба хотири пасттар кардани мавҷи танқидо ин ҷоизаро ним соат пеш аз ҷоизаспорӣ сохтанд. Он мисли питса бо чанд тухм дар болояш аст ки дар дохили қутии салфетко ширеш карда шудааст. Чунон меояд ки ин ҷоиза танҳо ба хотири гиря накардани Левандовски ва мухлисони ӯ ба ҳамлагари полшагӣ спурда шуд. Мисле ки дар кӯдакӣ ба яке аз мо шоколади калон медоданду ба дигаре ҳар чизе ки дар поёни сандуқ монда бошад. Левандовски дар чунин вазъ боиси таассуф шуд. Дар бораи ноадолатӣ сухан кунем накунем фоида надорад. Аммо бо чашми сар дида истоданд ки Франс футбол ва ФИФА ба таъхонаи ноадолатӣ расиданд. Мо танҳо бори дигар тасдиқи ин бепарвоиро дидем. Воқеан аз нуқтаи назари эмотсионалӣ ба назар мерасад ки Левандовски бояд тубро соҳиб мегашт ва ман худам ба ӯ мухлисӣ мекардам. Аммо ду омилро бояд ба назар гирифт. Аввалин айби Месси нест ки Франс футбол маросими соли 2020-ро беахлоқона нагузаронд. Бинобар ин пеш аз заман ман мехостам ки Лева мукофоти имсоларо гирад ва омили дуввум ин қисми сус гузарондани мавсими тирамоҳӣ аз ҷониби Месси. Аммо инро ба назар бояд гирифт ки ҳоло ӯ дар Париж мутобиқ шуда истодааст, а Левандовски дар шароити идеалӣ бозӣ карданро идома медод. Агар мо ин ду омилро сарфи назар кунем, барои ман имсол Месси ва Лева дар як сатҳ буданд. Яке ба таври назаррас бештар хол гирифт, дигаре дар ҳама параметрҳои дигари оморӣ беҳтар буд. Яке аз дасташ дар мусобиқаи қитъаи бебарор бозӣ кард, дигаре дар чунин мусобиқа ғолиб омад. Ҳарду бо дастҳои худ дар Лигаи Чемпионҳо бебарор баромад карданд. Хуб, ин дар ҳақиқат 50 ба 50 аст. Бо вуҷуди ин ҳамаи чизҳои дигар баробаранд. Касе ки дӯстдоштатарин аст, ғолиб мешавад. Дар ин ҷо Месси аз рақобат берун аст. Лева боз як қурбонии даврони Месси Роналдо шуд. Ман фикр намекунам ки дар ин ҷо ягон коррупсия кор бошад ва ин маросимро шарманда номидан комилан дуруст нест. Он на танҳо ҷузи бозӣ, на танҳо шумораи голҳо ва на танҳо ҷоизаҳоро инъикос мекунад. Он инчунин аҳамияти бозингарро берун аз майдон, яъне ӯ чӣ қадар медини аст. Дар асри 21 бе ин ҳеҷ роҳе нест. Дар ин овоздиҳи камтарак Лео беҳтар буд. Ман бовар дорам ки Лева то ҳол барои дарёфти ҷоиза дар соли
2022 мубориза мебарад. Гарчанде ки агар Русия Полшаро аз квалификатсия берун кунад, пас бе ҷоми ҷаҳон ин имконпазир аст. Бинобар ин дар соли 2023 беҳтар аст. Фикри шумо дар бораи маросим чӣ гуна аст дӯстон? Метавонед фикри ақидаи худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. Мо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.